ассалому алайкум. Салому дуруди бепоён ба ҳар яку як шумо бародарону хоҳарони муҳоҷир. Хуш омадед ба шабакаи мо Муҳоҷир ва қонун. ҳатман ба шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш намекунем. Наворҳои моро гирифта паҳн мекунем ки то ки ҳама аз қонунгузориҳои муҳоҷират бохабар бошанд. ҳатман ба шабакаи телеграми мо низ обуна мешавем. Телеграми мо ном Қонун РФ. ё ки аз ҳамин навор дар якум комментария метавонед ки шабакаи телеграми моро пайдо кунед ва обуна шавед. Дар он ҷо беш аз 2500 нафар одам байни худ мулоқот мекунанд ва он чизе ки ба сарашон омад баромада нақл мекунанд. Ягон ҳуҷҷатҳо нофаҳмӣ бошад мефаҳмонанд. яке шумо ба ин ютуб даромада комментария мекунед. мутаассифона ман ҷавоб дода наметавонам. уҷа як бор не чанд бор гуфтам ки ютуб намемонад ки ман ба комментарияҳоям ҷавоб диҳам. барои ҳамун даромада дар телеграм нависед. ягон одами медонистагӣ ёфт ҷавоб метиҳад. агар надонанд ман вақтамро ёфта даромада ба саволҳои шумо ҳатман ҷавоб мегӯям. масъалаи реестр контролёри михлиц. имрӯз 26 числа 4 рӯз пас муҳлати укази 11-26 тамом мешавад ва шояд аз 1 май депортатсиякуниро власти рус сар мекунад ва рейдҳои сахт ба миён мебиёд. чӣ хеле ки одамо даромада дар комментария менависанд ки шумо дурӯғ мегӯед, радиои озодӣ рост мегӯед, инаш ва яш. Хорошо, майлаш, мо дурӯғ мегӯем, радиои озодӣ рост мегӯед. лекин дар ҳамон тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамин хабаре ки пайдо шуд, дар он ҷо гуфта шудааст ки МИД Киргизии, яъне ки Министерство иностранных дел Киргизии вышел с предложением о том, чтобы продлить срок указа. Яъне ки вазорати корҳои хориҷии Киргизистон ба пешниҳоде баромад ки муҳлати фармони Путинро дароз кунанд. Не ки унҷо ба гуфта шудагӣ нест ки Россия ҳамин чиза қабул кард. Яъне ки власти России приняли это предложение и продлили указ. Дар он ҷо ин хел гап гуфта шудагӣ нест. муҳлати указ 30 числа ба тамом мешавад. барои ҳамун 4 рӯз мод ҳаракат карда апаи ҳуҷҷатҳо шавед. як маслиҳати дигар гуфта мегузарам ки бародаро, аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ҳамин як ҷои ҷамъиятӣ меред ки шумо дар отделени полис бошад, дар ягон ФМС бошад, ё ягон бонк, ягон ҷо як чағзанӣ хӯрданӣ, як он ту риш пешатона гирифта, либосҳои тоза, либосҳои фасон кати, як он ту буромада равед. ҳамин бовар кунитон аз ҳамин наворҳое ки ФМС равон мекунанд ба ман ба ёй мондан ба изо мекашам дар ин шабака. Не ки дар ҳақиқат охир ришод расидагӣ ҳамон анҷоми стройкат ти мебарои рост мери ҳамон ФМС. овай ФМС ягон корхонае ки строительни компания нест ку, он ҷо корхонаи давлатӣ. дар он ҷо мебинед ки ҳамон коргаро либосҳои тоза кати, рубашка кати, брюк кати кор мекунанд. шумо камакак ҳамин афти шумо бовар кунед, ҳамин афти шумо мебинанд, ҳамон кати шумо мефаҳманд чӣ хел инсон ҳастед шумо. камакак забони русия ҳам ёд гиред. ҳамин ягон ҷое ки талпа меистед ки шумо 10 кас, 20 кас, 30 кас ҳамин чизои бас кунед бародаро. ҳамин дар бораи котелни ки амрӯз як навор тамошо кардам, як бародар равон кард. дар ҳамон ҷо даромада ҳамон комментариҳошо мехонед, ҳамон чизошо мехонед. мардуми рус барои чӣ аз мову шумо нидаволен, аз мову шумо метарсанд. ҳамон ҷо комментарий нависед ки ришошон расидагӣ, либосошон чиркин, дар як ҷо талпа месан, ба забони худашон гап мезананд. ин каса насиловат мекунанд, ин каса он хел мекунанд. ҳамин талпа ҷамъ шудана бас кунед. дар ҷоҳои ҷамъиятӣ, дар кӯчаҳо меистед, ҳаракат кунед, ба забони русӣ гап занед. вақте ки шумо ба забони русӣ байни худ гап мезанед, забони шумо ҳамин чизро одат мекунад. баъд вақте ки саратон ба ягон мушкилӣ фуромад, бемалол рафта ягон ҷо ба ҳамон русӣ гап зада, ба забони русӣ фаҳмонда кори худатонро ҳал карда метавонед. шумо дар Россия қарор доред, фаромӯш накунед шумо дар Тоҷикистон не. ин ҷо Россия. ҳамин шаҳр ба омади забони русӣ кати гап занед. ҳаракат кунед, натонидам ҳаракат кунед. ягон тоҷик рус шуда ба дунё омадагӣ не. ҳама мо ҳамин шаҳри мусофирӣ омада ҳамиҷа забони русия ёд мегирем. ягон томо не. манам аксент дорам, манам русӣ гап мезанам, тоҷик будагӣ маълум. лекин аз ин чиз ман шарм намедорам, барое ки ман як бало карда мефаҳмонам, фаҳмонда метавонам ки ба ман чӣ дар кор аст, чӣ кор кунам. барои ҳамин корҳое бас кунед. ҳамин аэропорт ба мебиёед ку вақте ки ҳамон коргари ФСБ шуморо қабул мекунад, афти шумо мебинеду шумо мефаҳмад ки чӣ хел инсон ҳастед. қати шумо мулоқот мекунад, гап мезанад ва ё психологан. агар шумо як ҳарфа ба як ҳарф қӯш карда натавонед, ё ришу фашатон расидагӣ либосҳо ҷазир бошад, шумо мегӯед ки хайр ис мегӯед баъди 4-5 соат паспорт мегӯед рафт Тоҷикистон мегӯед.
Не биё мегӯяд инҷа. Неки сабабаша намегӯяд ки либосҳои ту ҷазир. Бе причина просто. Ё ҳамон ФМС-и Сахра мерид, бовар кунед як бародар навор рӯӣ кард. Ҳамин аболаи ҳамун решотка парида гузаштост одамои. Аболаи решотка парида мегузарид. Аусун қапидану пеш кард. Дига набиё инҷа ба гуфт. Рост мекунад охи ҳамон охранникои ки ҳамунҷа истодагӣ ба ям бекор бисодагӣ нестанд. کوری که همین اوچرات به ایستادن نرمال حل کرده میشد ما و شما حل نمیکنیم. ما و شما همین پریده و خسته و داد گفته و همین خیلی کرده همین کارهای حل کردن حرکت میکنیم. основной سبب همین چیزایی که به میون اومده است همین چیز است که خودمو در کوچه میستیم بین یکدیگر تاجیکی گپ میزنیم داد گفته حقارت کرده یکدیگر زنوزنی کرده زده یک دختر به گپ زده یک کلوب رفته یک کار کرده اپتی همین چیزا خودمو پیش همینا با خنک شدیم. ҳозир одамои пайдо мешавад ки мегӯяд ки ман ба Россия дар кор не, ман мерам дига давлат кор мекунам, ҳаминҷа чӣ қашумон чӣ каред, ҳамин русоя таъриф каред, Россия ин каред. Бародар, ба ту Россия дар кор нест, ту ба дигар одамо халал нарасон. Ба як одам фоидат намерасад, ҳаракат кун, зиёнат нарасад. Ту омадӣ ба шаҳри мардум, инҷа ба одамое ҳаст ки хону дар доранд, одамое ҳаст ки ҳаминҷа мондагӣ ҳастанд. Зиндагишон аз пушти ҳамин Россия пеш рафта истодааст. تجارت میکنن در اینجا یک خونه میسازن یک کار میکنن یک تاکسی میرونن همینجا زندگیش پیش برد. با تو اگر روسیه در کار نباشد با دیگر آدمو در کار است. برای همین کمک خودتون خیلی کلتور نگیریتون یک خیلی وقت همین شرم میدوی را یک جا رفته در پیش تاجیک استی برای وای تاجیک بودگی شرم نمیداری از لباس پوشی و گپزنی همون آدم تو شرم میداری. این مردم ما با یک بار دیگه میگم در همون نوارو که ما بسیار تاریخی بزرگ داریم. ما فارس زبان هستیم. ما تاجیکستان این بسیار دولتی با تاریخ است. شما این خیال نکنید برادرها. یک کس به مثال اگر نفهمد همین چیزا شما نشان تید یاد دهید. ما باید که برای یکدیگر بیساده دستگیری کنیم یکدیگر. هیچ گپ نه همون برادرتون از شما خفه شود گوید که برادر این رو انجامات درست کن بیو. لباسای ساز پوش، یک چیزی ساز پوش، ریشت گیر، ریش داشته باشی، ریشت با ترتیب درور. و همون ریش هم میمونن یا خیلی آدمو خوشرو ریش میمونن با ترتیب میدارن در دهنشون ندارو در یک چی دیگه همش میخوای خوشرو فسان یا خیلیشو میبینی باور کن موهای سر نمیقه. لباسو جزیر. برای همین باید که خدا ما چند قدر مردم کلتوری بودگی در بین همینان نشان دهیم که همینو هم دیده از خدا ما کمک دورتر روان خدا ما که زنیمت نکننده موقعی مقصد الله مهربان همونطور نگهبان باشد برادرها. مسئله ریستر به احتیاط شویتون که ریستر 30 چیزا تمام میشد قانون نیست ولی این خیلی چیز موجود برود نه که حاضر تا همین روزا یگان خبر نیست که указ продлит шуд. Предложение кати принятие закона перепутать накунит он. То, что Таджикистан, масалан, Таджикистан мегираду пешниход мекунад ки Владимир Владимирович, мы вас просим, что вы продлили срок указа. Но Путин қабул накарда созини қонун нест. Барои ҳамин бародаро, агар ягон гапи ман ягон гап сахт раста бошад, бахши зиёд аз ҳаматон маъзарат мехоҳам. Не ки боз як бор дигар аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. ҳамин бовар кунед 2000-3000 қитами садовол даравед агар ҳамин либосҳои тоза мегиред. Шарт нест либосҳои брендови хари рафтаву кросовкаҳои найку пайку хуга-пугаю кимчо пӯшӣ. ҳамин рав 1000 сӯми бас якта футболка гир, 1000 сӯм ба якта ҷинс гир, якта почка да пояфсол гир, тамом тоза. Рав як душ кун, як ришу фашта гир, як дезодорант гир, 200 рубл меса. Зан дар ҳамон ҷои мездагӣ ту рав апаи зиндагӣ чав, ҳеҷ ки ту ҳеҷ чӣ намегӯ. ҳама дар ҳамин чиз шароит дорад. 2000-3000 ҳеҷ ки накуштааст. Просто як одам приятный вид ка ти мери, ҳама одаме ки ту қабул мекунад, ҳамон коргари ФМС бошад ё коргари пози мегӯяд хай приятный человек. Можно ему оказать помощь. Вақте ки шумо ин хели ҷазири чок ти меред, шумо вообще мебинед, мегӯяд откуда он появился, мегӯяд. Фирисон бурава Таджикистон мегӯяд обратно. Баъд не забудьте порядка очереди. Ягон ҷо рафтед шумо ҳамон басе ки вақте ки ҳамон линз Сбербанк медоред, ягон ҷо живой очередь бошад, мепурсад ки кто последний. Мо ҳамин мойкаҳои самомойка мебиёем,
мегӯем ки кто последний? Я. Ну мы за вами. Всё. Ҳамин шарт нест боло-болои забор давида гардиму боло-болои девор давиму. Вай ки ҳеҷ чӣ ҳал намешавад. ҳама ҷо ба кор, ба муомилаи хуб, ба рафтори хуб ҳал мешавад. ягон кор роҳи бадӣ кати тез ҳал намешавад, не ки ба муомилаи хуб, гап задани хуб, рафтори хуб, кирдори хуб, кори хуб кати тез ҳал мешавад. саломат бош ту.